Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ана ҳамин хел як хӯроки корейский тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин хӯрок ба мо лозим аст макарон фунҷоза, салат аз капуст, гӯшти мурғ, соевый соус, як дона тухм, як дона помидор ва ду дона бодринги салёнӣ, кунҷут ва намак приправа. мо ана ҳамин хел ҳамаи маҳсулотҳоро бо ҳамин шакл реза мекунем. мо гӯштро аллакай реза кардагӣ. дар ин ҷо мо як дона тухмро ана ҳамин хел ҳамроҳ мекунем, якҷоя мекунем. Дар ин ҷо мо аллакай макаронро ҷӯшондем. Дар ин ҷо мо метавонем суп тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ба мо камтар намак ва як қошуқ аз ҳамон соевый соус дар кор. Мо дар ин ҷо истифода кардем 1,5 литр об ва тухмро ана ҳамин хел блинӣ мепазем. гӯштҳоро низ бошад ба муддати 8-10 дақиқа бирён мекунем. ана ҳамин хел ҳамаи маҳсулотҳо ки пухт, мо дар аввал макаронро мегузорем, пас он маҳсулотҳои дигарро ана ҳамин хел бо ҳамин тарз мечинем. дӯстони азиз, ҳатман тайёр кунед, хеле бомазза. подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед. ана ҳамин хел ки чиндем, аз болояш каме аз ҳамон суп меандозем. суп ногуфта намонад, гарм аст, аз болояш мерезем ва аз болои ин каме кунҷут мепошем. ана ҳамин хел хӯрок